Бинандагони азиз, салом. Охирин хабарҳои ҷаҳон ва Тоҷикистонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳод мекунем. Имрӯз 4 май аст ва нахуст нигоҳе меандозем ба сархати мавзӯъ. Баъзе донишҷӯёни донишгоҳҳои Тоҷикистон аз даъвати пеш аз муҳлат ба артиш қаноатманд нестанд. Мехоҳам баъди хатм бо магистратура аспода бо ҳами гуфти гапҳо таҳсил ма давом кунам. Сафири Амрико дар Тоҷикистон мегӯяд, муҳоҷирати кории тоҷикон ба ин давлат ба шарти имконпазир аст, ки агар кордиҳандаи амрикоӣ даъватномаи расмӣ фиристад. Ва фермаи хукпарварии ҷанҷолбарангез дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд баста шуд ва ё ба ҷои нав кӯчид. Умуман ин беиҷозат дар ин минтақа ҳамин фермаи хукпарварӣ фаъолиятша бароҳ мондааст. Гурӯҳе аз донишҷӯёни тоҷик шикоят доранд. Номаи Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон дар мавриди супурдани имтиҳонҳои қабл аз муҳлат, ки барои хоҳишмандони хидмати ҳарбӣ пешбинӣ шудааст, онҳоро дар дуроҳа гузоштааст. Ҳарчанд намояндагони вазорат мегӯянд, чунин тасмим дар пайи дархостҳои худи донишҷӯён сурат гирифта, дар ин самт мушкилеро намебинанд, вале назари хатмкунандагон ва ҳомиёни ҳуқуқ аз ин ҳарфҳо фарқ мекунад. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло ин мавзӯъро таҳлил карданд. Донишҷӯёни чанд донишгоҳ шикоят карданд, ки пешниҳоди ихтиёран рафтан ба хидмати ҳарбӣ акнун ба як маъракаи фишор болои онҳо табдил ёфтааст. Аз ҷумла донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии шаҳри Хуҷанд гуфтанд, ки онҳоро дар заминаи номаи Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон дар ҳолате қарор доданд, ки пеш аз муҳлат имтиҳон супоранд ва ба хидмати ҳарбӣ раванд. Ба донишгоҳ омада донишҷӯёни курси 4-ро маҷбур карда истоданд, ки ариза нависанд то ба хизмат фиристода шаванд. Аз ҷумла агар нанависанд, фишор дар он аст, ки агар аризаро навишта худашон нараванд, онҳоро хориҷ карда ба муҳлати 2 сола ба хизмат мефиристанд. Албатта, ба ин набояд роҳ дод. Ба ин ҳаракатҳо кормандони алоҳидаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, кормандони комиссариати ҳарбӣ роҳ дода истоданд. Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон мегӯяд, ягон шикояте дар ин бора дастрас накардааст ва баръакс ин тасмим бар пояи дархостҳои зиёди худи донишҷӯён гирифта шудааст. То имрӯз ҳамаи он хатмкунандагоне, ки яъне бо хоҳиши худашон, яъне мехостанд ба сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат намоянд, аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аттестатсияи хатм баргузор гардид. Дар рафти баргузории аттестатсияи хатм раисони комиссия, аъзоёни комиссия, дар аксар ҳолатҳо волидайни онҳо низ иштирок карданд. Чунин тасмим дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳоеро ба миён гузошт. Бархе корбарон навиштанд, ки акнун кори Вазорати дифоъ бар дӯши Вазорати маориф ҳавола шуд. Назари худи донишҷӯён ба ин масъала низ яксон нест. Онҳо дар раванди таълим бояд барномаҳои дарсиро аз худ кунанд, яке мутаассифона аз худ намекунанд. Ҳамун 2 сол ё як соли мондагиашон хизмати модар ватан шараф аст мегӯянд. Бисёриш ҳаста, ки розия, барое ки мисол баъди ҳамин хатми донишгоҳ ана чӣ надоранд, як мақсади асосие ки надоранд, мехоҳанд наоборот ҳамин рафта як сол хизмат кунанд, гуфти гапҳо, қарзи шаҳрвандишонро адо кунанд, бираванд. Шахсан ман бошам, ман мехоҳам, ки як соли дига баъде ки хатми донишгоҳи хатмкунандае ки ҳастам, мехоҳам баъди хатм бо магистратура аспода бо ҳамин гуфти гапҳо таҳсил ма давом кунам. Дар гузашта донишҷӯён барои давраи таҳсил аз хидмати ҳарбӣ озод буданд ва онҳое ба артиш даъват мешуданд, ки таълимгоҳашон кафедраи ҳарбӣ надошт. Соли гузашта қонун дигар шуд. Акнун хатмкунандагони ин ду навъи таълимгоҳҳо ду ва яксолӣ ба артиш даъват мешаванд. 600 саҳмияи хидмати пулакӣ барои онҳоест, ки пас аз супурдани қариб 28 ҳазор сомонӣ танҳо як моҳ хидмат хоҳанд кард. Бинандагони азиз, гузориши ҳамкорони моро дар бораи шеваи нави ҷалби ҷавонон ба артиш тамошо кардед. Агар шумо низ дар ин мавзӯъ таҷриба ва ё гуфтание доред, лутфан бо мо дар миён гузоред. Барномаи Ахбори Озодӣ аст. Сафорати Амрико хабар дод, ки аз моҳи октябри имсол ба расмият даровардани раводидҳои муҳоҷирати Амрикоро барои шаҳрвандон ва сокинони Тоҷикистон оғоз мекунад. То ин замон шаҳрвандони Тоҷикистон барои гирифтани визаи муҳоҷиратӣ бояд ба Қазоқистон сафар мекарданд. Нашри ин хабар солҳои зиёдеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. Барои рӯшанӣ андохтан ба мавзӯъ ҳамкорам Муллораҷаб Юсуфӣ дар як суҳбати ихтисосӣ аз Тод Ҳюз, консули Амрико дар Тоҷикистон, пурсид, ки раводиди муҳоҷиратии Амрикоро чӣ гуна дастрас кардан мумкин аст. Чӣ хеле ки худатон қайд кардед, то ин дам барои гирифтани раводиди муҳоҷиратӣ шаҳрвандони Тоҷикистон ба шаҳри Алмаато бояд мерафтанд, то дар он ҷо ин ҷараёнро гузаранд. Азбаски мо имсол 30-солагии равобити ду кишварро қайд мекунем ва равобити пурсамар дорем, тасмим гирифтем, ки имсол бо ҷашнгирии 30-солагии равобити дипломатиямон шурӯъ кунем ба пешниҳоди хизматрасониҳои раводидҳои муҳоҷиратӣ дар худи Душанбе. Ин иқдом барои ман ҳам ҳаяҷоновар мебошад, чун вақте ман соли 2004 бори аввал ба Тоҷикистон омадам, ҳатто пеш аз оне ки сафорати Амрико метавонист хизматрасониҳои консулиро пешниҳод кунад, ин хадамот умуман набуданд. Акнун баъди қариб 20 сол ман метавонам гӯям, ки тамоми намуди хизматрасониҳои консулӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон дар сафорати Амрико дастрас мебошанд. Бисёр хуб. Суоли дигарам ин буд, ки шаҳрвандони боз кадом давлатҳо метавонанд раводити муҳоҷирати Амрикоро аз Душанбе дарёфт кунанд? Мусоҳибаҳо барои дарёфти раводидҳои муҳоҷиратӣ ё грин-карт барои шаҳрвандон ва сокинони Тоҷикистон дастрасанд. Шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд тавассути сафорати Амрико дар Душанбе раводидҳои муҳоҷиратиро дарёфт кунанд. Боз визаҳои ғайримуҳоҷиратӣ. Раводидҳои ғайримуҳоҷиратӣ кадом намуд раводидҳоро дар бар мегирад? Визаҳои сайёҳӣ, донишҷӯӣ ва баъзе намуд раводидҳои корӣ. Хуб, як суол дигар ин аст, ки оё барномае ҳаст, ки тоҷикон рафта як муддат дар Амрико кор кунанд ва баргарданд? Шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд барои муддати кӯтоҳ ба Амрико тавассути раводидҳои ғайримуҳоҷиратӣ, яъне раводидҳои сайёҳӣ, донишҷӯӣ ва баъзе намуд раводидҳои корӣ бираванд. Агар гап дар бораи визаҳои корӣ равад, шарти гирифтани чунин раводиди сафар ҳамин аст, ки шаҳрванд аввал бояд дар Амрико кордиҳанда пайдо кунад. Кордиҳанда барои коргар бояд ариза супорад ва ариза бояд дар Амрико тасдиқ шавад. Баъд аз оне ки тасдиқ шуд, аризадиҳанда метавонад барои мусоҳиба худро номнавис карда, ба сафорати Амрико дар Душанбе биёяд. Дӯстони гиромӣ, тафсилоти ин суҳбатро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ зери нишони cw.ozodi.org пайдо кунед. Ман барномаро идома медиҳам. Як ширкат дар шаҳри Сиэтли Амрико барои кӯмак ба нирӯҳои мусаллаҳи Украина ҳавопаймоҳои дрон ё бесарнишинҳои махсус месозад. Ин ҳавопаймоҳо барои ҷустуҷӯ, наҷоти одамон ва назорати минтақаҳое истифода мешавад, ки фиристодани одамон ба он ҷойҳо хатарнок аст. Гузориши Садои Амрикоро дар бораи кори ин бесарнишинҳо дар матлаби навбатӣ мебинем. Блейк Резник, бунёдгузор ва раҳбари 22-солаи ширкати Бринк дар Сиэтл, моҳи март ба Лаҳистон сафар кард, то ба низомиёни Украина 10 ҳавопаймои бесарнишин пешниҳод кунад. Вай умед дорад, ин дастгоҳ барои ҳимояи украиниҳо аз ҳамлаи Русия кӯмак хоҳад кард. Бринк яке аз даҳҳо ширкатест, ки ба Украина дар ҷанг бо Русия ёрӣ мерасонад. Арзиши ҳар паҳпод ё дрон 15 ҳазор доллар аст ва Резник барои корбурди он чанд дарс ҳам гузаронидааст. Дронҳои мо имрӯз дар Украина якчанд амалро иҷро мекунанд. Аввал, ҷустуҷӯ ва наҷот, яъне парвоз ба бино, ҷустуҷӯи афроди наҷотёфта, кӯшиши фаҳмидани ин ки оё баъди ҳамла бино ҳифз мешавад ё фурӯ меравад. Ҳамин тавр, он метавонад барои муайян кардани маҳалли ҷойгиршавии низомиёни рус ҳам истифода шавад. Паҳпод ё дронҳо аввал барои кӯмак ба гурӯҳҳои тактикӣ дар ҳолати ба асорат афтодан ва тирандозии шадид дар Амрико пешбинӣ шуда буд. Онҳо бе муайянкунандаи макон ё GPS кор мекунанд. Мо метавонем вориди иншоот шавем, дур парвоз кунем ва беистифода аз GPS кор кунем. Ин ба он маъност, ки дронҳои мо дар дохил, аз ҷумла даруни биноҳои бетонӣ ҳам кор мекунанд. Дрон аслан як телефони мобилиест, ки парвоз мекунад. Ҳавопаймоҳои бесарнишин метавонанд дар торикӣ ҳам парвоз кунанд ва ҳатто шишаи тирезаҳоро шикаста вориди бино шаванд. Бринк нақша дорад ба низомиёни украинӣ бесарнишинҳои бештар ҳадя кунад ва ҳоло Резник бо Вазорати дифои Украина бастаи навбатии ёриҳоро баррасӣ мекунад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Мақомоти додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баррасии парвандаи ду нафар хукпарварро шурӯъ кардааст. Дар курсии айбдорӣ моликони фермае нишастанд, ки садҳо сар хукро парвариш мекунанд ва умдатан ба чиниҳо мефурӯшанд. Як нафари он соли гузашта низ бо чунин иттиҳом муҷозот гардида буд. Масъулони ҳифзи муҳити зист дафъаи гузашта ӯро барои олуда сохтани дарёи Сир гунаҳгор донистанд ва ин навбат барои хароб кардани замин муттаҳам мекунанд. Ҳамкорон Фарзон Муҳаммадӣ дар ҳамин бора гузориш медиҳад. Насим Дусматов ва Даврон Мустафоев, ду сокини вилояти Суғд, дар теппа ё мавзеи Рухаки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба парвариши садҳо сар хук машғуланд. Ҳарчанд дар наздикиҳои ин минтақа одамон зиндагӣ намекунанд, вале заминҳои онро мақомот кишоварзӣ мегӯянд ва бо обёрӣ кардани он умед аз ҳосили зиёд доранд. Ҷустуҷӯҳои мо маълум кард, ки ин иншоот ва мавзеи фермаи хукпарварӣ қаблан истгоҳи тракторҳо ва нақлиётҳои киштукор будааст, вале чанд соли ахир дар ин ҷо хукҳои хонагиро парвариш мекунанд ва ба талабгорон мефурӯшанд. Тибқи иттилои мо, баъди баста шудани чунин ферма дар деҳаи Деҳмои Ҷабборрасулов шумори хукҳо дар ин ҷо зиёд шудааст ва эҳтимол меравад, ки он хукҳоро ба ин ҷо интиқол додаанд. Мо хостем бо моликони он суҳбати видеоӣ анҷом диҳем, вале онҳоро дар ин ҷо пайдо накардем. Масъулони раёсати ҳифзи муҳити зист дар ин минтақа мегӯянд, бо зиёд шудани ин навъи чорво дар ферма олудагии атрофи он бештар ба назар мерасад. Зимни як санҷиш маълум шудааст, ки пасмондаҳои хукҳо ба қабати ҳосилхези замин зиён расондааст. Дар он ҷо тақрибан 100 сар хук парвариш меёбад ва барои ифлос намудани манбаъҳои чива атрофи ҳифзи муҳити зист ифлосиҳо овардем. Зарар ба муҳити атроф расондагӣ як самташ ҳоло мо муайян кардагӣ, фақат партов кардӣ, тақрибан аз 6000 зиёд аст, 6000 сомон, ва дигар ваоям аст, қонуншиканиҳоям аст, ки умуман ин беиҷозат дар ин минтақа ҳамин фермаи хукпарвария чӣ када фаъолиятша бароҳ мондааст. Даврон Мустафоев, яке аз моликони ин ферма, мегӯяд, мақомот парвандаи онҳоро аз рӯи иттиҳоми хароб кардани замин ба баррасӣ гирифтааст. Ҷаримаи он ба андозаи аз 500 то 800 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати то 2 сол пешбинӣ шудааст. Мустафоев ин иттиҳомро барояш сангин медонад ва мегӯяд, ҳоло ин корро дар айёми нафақахӯриаш аз ноилоҷӣ мекунад. Ба қавли Даврон Мустафоев, дар ин ферма ҳудуди 50 сар хук ба ӯ тааллуқ дорад ва бештар аз 300 сар хуки дигарро Насим Дусматов баъди баста шудани фермааш дар ноҳияи Ҷабборрасулов ба ин ҷо овардааст. Худи Насим Дусматов, ки ин навбат нахост бо мо суҳбат кунад, қаблан гуфта буд, ки ҳамаи хукҳоро ба ноҳияи Ёвон бурдааст, вале шарикаш мегӯяд, ки дар он ҷо минтақаи мувофиқ ба парваришро наёфтаанд. Насим Дусматовро соли гузашта бо гуноҳи ифлос ё олуда кардани об ба 1,5 соли кори ислоҳӣ маҷбур карданд. Вай 300 хук дошт, аммо мегуфт, аз ночорӣ мепарварад. Дар Тоҷикистон, ки аксар сокинонаш мусалмон ҳастанд, аз хӯрдани гӯшту равғани хук парҳез мекунанд, ҳарчанд шумораи ками афрод онро барои табобат истифода мебаранд. Вале моликони фермаи хукпарварӣ мегӯянд, талабгорони онҳо асосан чиниҳо ҳастанд. Ҳазорҳо шаҳрванди Чин дар корхонаҳои саноатӣ ва сохтмони иншоотҳои муҳим дар Тоҷикистон кор мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Ташаккур аз якояки шумо, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Хабаргузоришҳои бештар аз инро чун ҳамеша метавонед дар вебсайт ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. Мо фардо шуморо дар барномаҳо мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдорад.